ин ҷойбори мавзеи панҷшанбеи маркази шаҳр аст, ки дохилаш аз партовҳои гуногун ва маводи полиэтиленӣ пур шудааст. дар ин мавзеъ асосан фурӯшандагони бозору кормандони ошхонаҳо савдо мекунанд. мардуми атрофи ин мавзеъ партовро ба дохили қуттии партовнею ва ҷойбор мепартоянд. ҳоло аз сабаби гарм шудани ҳарорати ҳаво ҷойборҳои ҳудуди шаҳр аз ҳисоби партовҳои гуногун бӯи ғализ мебароранд, ки ин ҳолат боиси пайдо шудани бемориҳои сироятӣ шуданаш низ мумкин аст. ҳангоми наворгирии мо гулкори сараёсти ободонии шаҳри Хужанд би Оиша Абдуллоева ба тоза кардани атрофи муҷассамаи шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ, ки воқеъ дар паҳлӯи бозори Панҷшанбе ҷойгир аст, машғул буд. вазифаи вай аслан тозаву обод кардани майдончаҳои атрофи муҷассама мебошад. аммо ифлосии ҷойбору беаҳамиятии сокинон ва масъулини ободонӣ имрӯзҳо ӯро низ нигарон кардааст. вақте ки ҳай одамо шабонаям оварда мепартоб, мана домо оварда мепартоб, мехел зиён мекунад. ҳозир мана манехе када маска када гастим ко. дар кӯчаҳои асосии мавзеи бозори Панҷшанбе рӯбанда фаъолият мекунад, аммо вазифаи ӯ танҳо тоза намудани роҳи асосӣ ва гирду атрофи ҷойборҳо мебошад. тоза намудани дохили ҷойбор аз партов бошад бар зиммаи онҳо нест. аз сабаби зиёд будани марказҳои хизматрасонӣ ва мағозаҳои ҳудуди шаҳр қисме аз ин ҷойборҳо ҳамавақт дар чунин ҳолат қарор дорад. ҳам партовӣ мисол мороженое қоғозашаю ҳамин салафану ҳам мусор мепартон, баклажкаи мепартонда. ҳавои гарм ва чиқимша бӯш мебурод. ман хоҳиш мекунам ки ҳамин мардум ҳамин ифлосия напартонда. қутиҳо ҳасту ман надонам қутиҳо напартонда ҷойҳо мепартонда. касалиҳо ҳамин ифлосия ҳамин бӯи таф пайдо мешавад. дар мавзеи бозори Панҷшанбе ғайр аз ифлосии ҷойбор инчунин тӯдии партовҳо низ ба мушоҳида мерасад. дар қадди роҳҳои мошингар тӯдии партовҳои атрофи роҳ, ки ҷамъоварӣ карданд, гузошта шудааст. дар ҳамин ҳол масъулини корхонаи давлатии истифодабарии роҳҳои шаҳри Хуҷанд иттилоъ доданд, ки ҳамарӯза барои тоза намудани ҷойборҳои шаҳр як гурӯҳи корӣ, ки иборат аз 8 нафар мебошад, ҷалб шуданд. онҳо аслан ҷойборҳои асосии шаҳрро тоза мекунанд ва дар як вақти муайян бо нақлиёти махсуси партовкашонӣ партовҳо ҷамъоварӣ карда мешавад. мавзеъҳои серодам ва ҷойборҳои ифлостарини ҳудуди шаҳр бошад, ҳамарӯза аз ҳисоби кормандони ободонӣ тоза карда мешавад. аслан кӯчаҳои хиёбони Исмоили Сомонӣ, аслан аз ҳамон чоркӯчаи бофанда сар карда то ҳамин кооператор гӯем, чоркӯчаи кооператор, бисёр кӯчаҳо тез чиркин шуда меистад. ифлосиҳо бисёр пайдо мешавад дар ҷойборӣ. хай мо аслан унҷо ин кӯчаҳои ҳамарӯза нигоҳбин карда меистем. масъулин аз беаҳамиятии бархе аз шаҳрвандон изҳори нигаронӣ намуданд. бино ба гуфти онҳо, қисме аз сокинони шаҳру бахусус истиқоматкунандагони биноҳои баландошиёна тамоми партовҳои хонаи истиқоматии худро бароварда дар қадди кӯчаҳо ё ин ки дар лаби ҷойборҳо мегузоранд. масъалаи дигари ташвишовар бошад, ин ба ҷойбор партофтани обҳои ифлос мебошад, ки дар ҳавои гарм бӯи ғализ мебарорад. обҳои ифлос ҳамон маркази шаҳранда бозори Панҷшанбе хай ошхонаи мисол ҷойҳои маишӣ бисёр аст, аз ҳисоби ҳамон обҳо тез чиркин шуда меистад. давоми 6 моҳи соли ҷорӣ дар умум ба маблағи 20860 сомонӣ ҷойборҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд тоза карда шудааст. дар шаҳри Хуҷанд 178863 метр ҷойбор мавҷуд аст, ки дар тавозуни корхонаи истифодабарии роҳҳои шаҳри Хуҷанд мебошад. ин миқдор танҳо ҷойбори кӯчаҳои асосии шаҳр мебошад. ҷойборҳои дохили маҳаллаҳо бошад дар тавозуни ин корхона набуда, бо дархости сокинони ҳамон маҳал тоза карда мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.